салом алейкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо 16 намуд ваз 2114 ҳаст ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешрави ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. якум мошини фурӯши мои ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст харидори аниқ бошӣ занг биза. қарор дорад ин мошин дар қубодиён. нархи мошин 18000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 113000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 72 76 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мои ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошин молодёжния 2006, некем ранги 12. қарор дорад ин мошин дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 16000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 101000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 91 14 84. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2010, объёми мотори 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ягон проблема надорад, мешинӣ фақат ҳай мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 27000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 170000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 941 10 10 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ягон проблема надорад, зури бадай. қарор дорад ин мошин дар гисар. нархи мошин 12000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 76000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 25 06 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст документош то моҳи декабр бо муомила дорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад ин мошин дар гисар. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 30 39 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дарҳо бо пул қулф мешавад замокаш. қарор дорад ин мошин дар ҳамадонӣ. нархи мошин 25000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 158000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 22 77 76. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% ягон дард надорад, боз савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар гисар. нархи мошин 20000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 126000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 01 01 64. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯши мои ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2010,
объем мотори 1.7 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошин 26500 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 167000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 968 09 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳ мошини фурӯши моҳи ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2004, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, зури бадай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 32000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 202000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 05 46 31. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳ мошини фурӯши моҳи ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2004, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст биёбин ай пеш чақчақ мекунем камтарак савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 18000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 113000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 66 66 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши моҳи ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2013, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинча тенҷа ҳама чӣ дора, бародаро бекоро занг назанен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 45000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 284000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 33 69 65. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши моҳи ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2012, объем мотори 1.7 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, тюнинг дар росия шидагиае. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 45000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 284000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 707 00 01 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши моҳи ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2004, объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст дига арзон намешавад. электропакет рули приора 4 динамики пионер. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 01 76 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши моҳи ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2006, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинча ҳамаш сада ягон айб надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 17000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 107000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 007 07 06 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши моҳи ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2005, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст сирош носум дар кора, мефурӯшум одами харидор да. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 409 99 99 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯши моҳи ваз 2114 мебошад ки соли бароришаш 2004, объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае.
дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, сирошно фурӯхта мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 113 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 07 04 05. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.